дар бораи ҳимояи рақобат аз сими май қабул шуда ки пешниҳош қонун дар бораи рақобат ва маҳбус кардани фаъолияти мусулӣ дар ҳузурҳои мо буд. мо роҳбарӣ мегирем ва тибқи он мавқеи ҳукумфармоии субъектҳои хоҷагидор муайян карда мешавад. дар самтҳои байналмилалӣ ягон ширкате ба ғайр аз ду ширкате ки ватанӣ фаъолият мекунанд, дигар 14 ширкати хориҷӣ ҳам фаъолият мекунанд ва тибқи қонунгузорӣ ягон ширкат мавқеи ҳукумфармоиро дорона мебошад ва мустақилона ширкатҳо нархҳои чиптаҳоро дар самтҳои байналмилалӣ муайян мекунанд. албатта табиати ширкатҳо чунин аст ки гирифтани фоида аст пеш аз ҳама. вақте ки талабот зиёд шуд, албатта самти билет нархи чипта бола меравад ва бештар онҳо фоида мегиранд. агар вақте ки мусофирон камтар шуданд, албатта билетҳо нархи паст мекунанд ва ба таври минималӣ фоида мегиранд. албатта натиҷаҳои солаи якум шамон шавод доданд ки ширкатҳое ки ватание ки мо фаъолият мекунанд дар асан инқадар фоидаи баланд намегиранд, даромадашон дар сатҳи паст мебошад. аз ин бармеояд ки имрӯз вақте ки талабот зиёд шуд ва вобаста ба харидории билет дар тамоми ҷаҳон ҳамин аст. агар барвақттар мо як моҳ гирем билет арзонтар аст, 10 рӯз пештар гирем қиматтар аст, бо 2-3 рӯз пештар парвоз гирем, албатта баъди билет қимат аст, нархаш арзон нест. рӯи ҳамин ширкатҳо сиёсати таърифии худро дар ҷаҳон аст. ин аз ҷумла ширкатҳои ватании мо ҳамин тартибро риоя мекунанд ва ҳаракат мекунанд ки билетҳоро сари вақт фурӯшанд. барои ҳамин ва мавсимӣ баланд мешавад. талабот ки зиёд шуд, билетҳо дар соли 2016 ман дар бораи самтҳои байналмилалӣ гуфтам, дар самтҳои дохилӣ мемаслан мекунем ки ширкати амалӣ мешавад фаъолиятро хатсайр амалӣ мекунанд, ино мавқеи ҳукумфармоӣ ки доро мебошад, мо нархи чиптаҳоро ба танзим даст мекунем. чунки шумо медонед мо дар самти душанбеи хуҷанд нархи чиптаҳоро поён оварда будем, дар самти душанбеи қонур поён оварда будем нархи чиптаҳоро соли 2016. барои ҳамин дар самти дохилӣ ки баё мавқеи ҳукумфармоӣ дорад, қатъи назорати зиддинсолӣ қонунгузории зиддинсолӣ қарор мегирад, мо баё қабул карда мекунем. бемаслан дар самти байналмилалӣ ҳамшо ҳолат ҳаст 14 дигар ду ширкати 14 ширкати дигар ҳаст ва мавқеи ҳукумфармоӣ ӯ зиёда аз 35 фоида ки ташкил наметавонад агар ширкат бигирем. барои ҳамин ҳам ки новобаста аз ин мо нисбати масъалаи мазкур боз 1-4 таҳлило гузаронда истодаем, нархи чиптаҳоро муайян карда истодем, мо маълумотам гирифта истодем ки ба қадри имкон таҳлили ҳамин бозорро гузаронда пешниҳодҳои худро ба ширкатҳои ҳамин ҳавопаймоӣ оид ба дар сатҳи муътадил нигоҳ доштани ҳамин нархи чиптаҳо пешниҳоди худро мавзун кунем. дар самти дохилӣ гуфтед ба танзим дарори, аммо дар ҳамин зимистон вақти роҳ бастанд чиптаҳои ҳавопаймои Тоҷик Air ва Somon Air ба самти Хуҷанд 2-3 маротиба афзоиш ёфт. вақте роҳ баста буд самти ҳавои ин дар ин ҳолат чӣ мегӯед? ҳамин ширкатҳои ватании мо тартиби фурӯши билетҳоро муайян кардаги ҳастанд. даромади баланд, даромади меҳнат, даромади камарзиш. вақте ки ҳама одамое ки гуфтанд ки мо билет баланд шудааст, як рӯз монданда рафта билет гуфтанд ки моро билет, як рӯз пеш аз парвоз гуфтанд ки мо билет мехарем. яъне ки билет дар ҳақиқат дар он вақт баланд аст, нархи баланди даромадҳои баланд аст. агар ба як ҳафта пеш ё 10 рӯз пеш ё 15 рӯз пеш харид билет арзон, нархи чипта арзон аст. тартиби асосан ҳамин тартибро бештар Somon Air истифода мебарад ва дар сайри дохилӣ хати мустақим надорад. яъне ки аз Душанбе парад ба Хуҷанд, аз Хуҷанд ба шаҳрҳои дигар мепарад. дар ҳамин давра тартиби ва неки суб ки супориш ҳукумат водазор шудааст ки билетро нархи чиптаро то $50 фурӯшад. воқеият ин буд ки бегоҳ нархи паст буд, роҳ ки баста шуд, баъд аз 2 соат бад доштанд. ман як чиза мегӯям, дар тобистон фасли тобистон ягон кас аҳамият наметиҳад ки ширкатҳои ҳавопаймоии ватанӣ саноатҳое ки ҳаҷм ҳастанд шумора 150-170 нафар мебаранд ва 14-15 нафар қатъи мепаранд. мусофир қатъи хароҷотҳоро ки мепӯшонад. ка шумо ҳар кас ваид мекунад, не ки ваам хароҷоташ барои парвоз кардан аз самти Душанбе ба Хуҷанд $18,000 сарф мешавад барои як парвоз. ки мепӯшонад ин хароҷотҳоро?
дар тобистон ягон кас ин масъаларо намебардорад. Хай дар фасли зимистон мешавад, мушкилиҳо мешавад, талабот зиёд мешавад, ва ширкат нархи максималӣ мемонад, пайдо мекунад. خصوص وقتی تقریبا رو هم این مسائل دیگر رو بیاید وقتی آلترناتیو روی پویز است، روی آهن است، مثلا روی اتومبیل است. در یک خیلی در تابستان میگیم که 400 سومانی نرخ بلیت دوشنبه خوجند فرض کرده. در تابستان یاون کس نمیرود برای که دوشنبه خوجند با اتومبیل 4 ساعت میرود از 100 سومانی هم کمتر میشه.